салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷи. имрӯз мо дар шаҳри Душанбе олами кафилҳо назди Миёса Каминат қарор дорем. барои ғариббачаҳо ман худам мақсад 8 сол умрум дар ғарибӣ гузаштага медонам, меҳната медонам, чизра медонам, мақсад чиста барои ғарибо. ба шумо нархнавоҳои ванна, умивалник, унитаз, смеситель, термикс, патологҳои туникагӣ, кафилҳо ва дигар чизҳои сантехникӣ гап мезанем. Видеоро то охирша тамошо кунед. Дар канал меҳмон бошед, ҳатман обуна шавед ва лайк қати дастгирӣ кунед дӯстони азиз. Нархнавоҳои бисёр чизҳоро кӯшиш карда ба канал баровардастем. Гузаред тамошо кунед. Агар ай канал наёфтед ба комментария нависед. Ҳама вақт аймо ҳаракат ай Аллоҳ баракат. Шумо бошед якта лайк дӯстони азиз. Рафтем. И вано ака вано расискиян тунукан. Мақсад ай размери 1.40 то 1.70 доран. Антика фирмаи российский. Любой размер мақсад 1.40 то 1.70 мешад ин вано. Нархш ай 1100 сум то 1300 сум шам аст. Ғавстаро шам аст амина. Ҳозир ҳам худш 1100 сум. Ин ванаи пластмасси Россия. Мақсад антика пластмас. чанд бачанай? И 1.50 дорад, 1.60, 1.70. Нархош 1600 то 1800. ин экрани баршам дорад, поча дорад, экран дорад, мақсад вай мекини мебари мечаспони тамом. Доставка чӣ қадар душам? Доставка мақсад магазин нав кушодагиай, доставка барои агар барои мақсад пас ваёи канал агар ай канали худат занг зананд, мақсад доставка бесплатна дуруи шаҳр. Фарқ надорад, як чиз мегирад, 10 чиз мегирад, барои именно барои ғариббачаҳо доставка дуруи шаҳр бепулай. ин ванаи чугуни хитой ака. Мақсад талшинаш 3.8, российскиш 2.8 талшинаш. ин размери 1.20 то 2 метра ҳаст ака. нархш ай 2-300 то 6-7 ҳазор сомон. 2 метраш 6-5 мақсад доставкаш катибу. фирми российский шам астай, российскиҳошам бо камтар қиматтаранд. ин ванаи тунукаи ғавсш бо 1300 сумаш. ин 1.50 дорад, 1.70 ду намуд дорад. ин ванаи акрилиш 1700 сум российский. чанд бачан гуфтед? 1.70 ба 70. 1.40 ба 90 ака. ванаи акрили хуҷандин. Российский ҳам дорум, хуҷандам дорум, турецкишам астай. Айн вано. Нархш 1600 боло то 7500. Термиксо 15 литр аст, 10 литр аст, 30 литр аст, 50 аст, 80, 100, 120, 150. Ҳама намудош. Ин 30 литра. 30 литраи Узбекистон. Бо ҳаст 50 литраш. нархш 650 сум. Бо арзон мешад ино мақсад. Инеш 750 сум. 80 литраш 850 сум. ин фирмаи Артел истеҳсоли мақсад зубуркаи Тоҷикистони худмон. ин 850 иншам. ман ин зубуркаи Россия Аристон 1290 сомон. иншам истеҳсоли мақсад зубуркаи Тоҷикистони худмон лидер. инам 850 сум. и 80. анаваи Хитой термолюкс. ино Хитой. ин 2300 плоский. ини 15 литраи Узбекистон. ина 10 литраш ҳам ҳаст. 20 литраш ҳам ҳаст. ай 580 сум сар мешавад то 650 сум. 15 литра чанд сум? 15 литра 630 сум. ин ака унитазои Эрон, фирмаи Марворид. 1200. мойкаш 650 сум. 4 намудай, бо намудаи дигаршам ҳаст, серишам ҳаст. нархош ҳамаш яхел. мойкаҳошон нархошон 650. баъд мани ранги сафедиш, саб сафедиш
ин 1050 сум, мойкаш 550 сум. баъд маним унитазои арзонак ай 500 сум сар мешавад то 800 сума унитаза яка. Российский Узбекистон, Россия, Эрон ҳам ҳаст, Туркменистон ҳам ҳаст, Хитой ҳам ҳаст инҷа. Чанд 5-6 намуди ваё унитазо ҳаст. нархош ай 500 сум сар мешавад то 800 сума. Ини унитаз лития яка ба чокош часпидагия мақсад. Ин Хитой 1450 нархшай. Ана ино Эрон фирмаи Марворид унитазои рангаш кати. Мақсад унитазои рангаш сёмка кардем уҷа. Ин 1350 сум, унитази калонаш 1550 сум. Ин мойкои шкафҳои Россия, сангшам Россия, шкафшам российския яка 1.5 дарозиш 2600 кати оинаш. Адил нам ҳаст, оинашам адил на ҳаст, инашам адил на ҳаст. Инуш размери 65. Худуш тоқа 1200 сум, оинаш 400 сум. Қати оинаш ҳамаш да? Қати оинаш ҳам? Ҳамаш оинош ҳаст комплект да. Мақсад оинош он кати 1750, 1600 адам хеми ғалтад оинош кати. И худуш тоқ чанд гуфти тоқа? 65 1300. Мани оино расцветкош стили классика аст, хайтек аст. Оина 450 сум. Инаишам 65 1350. Бо ино ай ваишон фарқ мекунад, фигурошон, дизайнерошон фарқ мекунад, барои ҳамин нархошон фарқ мекунад. Иниш 1100 сум. Инам размери ҳамин 65. Оинаш адил чанд сум? Оино ай 380 сум сар мешавад то 700 сума оина аст. Ҳуй мешавад. Кайне оино мақсад ҳамаш ҳуй мешаванд. Мол сифати российский. Оиноям комплект дода мешавад, мақсад комплектам фурӯхта мешавад, аделнам ҳамаш фурӯхта мешавад. Хоҳи шкафша аделна мегирӣ, хоҳи оинаша. Чанд намуд расветкаҳо оина аст. Иниш 1000 сум. Ин размери майдатарш. Кати оинаш 1400 сум мешавад. Мақсад инҷа мойкои ҳар намудай Туркменияи, Россияи, Узбекистонай, Эронай 3-4 намуди дигаи мақсад ай 280 сум сар мешавад оптоиш. Бо мақсад муомила дорад. Ай 280 сум поёншам ҳаст. То 240 сумашам ҳаст мойко. Российскиёш ай 380 сум сар мешавад то 500 сума. Ана эрониё ай 240 сум сар мешавад то 650 сума. Майдачо 230 суми. Ани майдачо. Эронанинё. Мани шкафош бо шкафои майда, размерои майда. Не 1400 оинаш кати, 1450 оинаш кати, 1500 оинаш кати. Ино мақсад ҳамаш муомила доранд. Мани оино расветкош, мақсад дизайнерош. Ин сместителака, сместители боу ном дорад. Полни латунай дурунош. Мақсад 1 сол кафолат дорад. Ин сместител бренди аҳама пеши пеш фирмаи боу яка Тоҷикистонда. Агар кадоме ки мақсад часпона боша мефаҳма 1150 сар мешавад то 1500 сумаш аст. Ваёш ака фирмои мақсад растоянд. 500 сума, 450 сума, 650 сума. Ин 500 сума. Ваиш 650 сума кам. Ана ваишам фирмаи бова яка 1250 сум. Ваиш 600 сума кам.
баъд сместитело ҳаст акаиҷа барои раковина, барои души мақсад душиябишини ино ай 90 сум сар мешаванд ака бо муомила доранд то 350 сума 400 сумаш ҳам ҳаст мақсад фирмое ки кафола дорад инамиё ҳамаш ино ай 90 сумаш сар мешавад то 450 сума мақсад гарантияш катик 1 сол кафола доштагишам ҳаст мақсад сифати 6 моҳа 4 моҳа кафола додагишам ҳаст баъд ино барои души обични 280 250 180 300 350 400 то 500 сума ҳаст инҷода ин сместитело барои кухни ака инам ай 80 сум сар мешавад то 380 сумаш 400 сумаш ҳам ҳаст 500 сумаш ҳам ҳаст мақсад фирмое ки гарантиядорш ине биде барои таҳораткунак ака 180 сар мешавад то 400 сума инеиш душкабина ака размери 80 ба 80 ин 2200 ака доставка дуруни шаҳр мешавад инҷода фақат оинаша хеле ваёшам аст комплект не ин фақат оинаву падон дорад ҳамиқа чизшай ҳозир ҳамин як намудай ба як намуд дига шоли сабират кардаги нестем ака ҳамин ду намуд ҳозир душкабина аст мода ҳаст ака падонш отдельно мефурӯшем падоншам отдельно ҳаст мақсад болошам отдельно агар мақсад жиланка кадоми дошта бошад болошам фурӯхта мешавад ака дин омада комментарияда як кас нависа хеле дарш ҳамун душкабина дарш дар кора гуфт ҳамун дарш отдельно мефурӯшем ба не дар отдельно мода намешавад мақсад дарои ҳаст ки талшинаш фарқ мекунад иш да иш туғури намегирад ура мақсад ҳамун фирмаи худаш кади заказ мекунӣ ака ё мақсад ай ки ҷое гирифта боша онҷо муроҷиат мекунад ака миёванд метиканша чанд ба чандае ин 90 ба 90 чай бо падонои мақсад хуҷанд ҳастанд ва ё ҳастанд арзонанд 550 650 ин ака потолоки баня потолоки туалет мақсад помещение ки майдан ҳамуҷа мезананд ака барои баня туалет кухни дам инакда мезананд ин чиза яка нархш 85 сумай бо мақсад муомила ҳамаш я нархан ҳамаш я нархани тараф бо сифат дорад талшинаш ки ғалз шид нархш адел намешавад ин ака 85 сум и галагено ваёш отдельно не ака галагенош ё ҳама отдельно мана ин варианти ҳама арзонош 110 сум ваиш 150 сум гулдорош бо инаи мақсад дарозиш 60 ба 30 ин 170 сум инҷа ҳама нархш яга дизайнерош мақсад стилошон фарқ мекунад яка амстронай мақсад барои помещение больница ягон домда мақсад ягон магазинда мақсад барои потолок ва удобное задан мани болода вайша задагием ака намунаша и 58 сум квадратча ака ҳама чизиш мақсад ай беғази светильникаш дига ҳама чизиш комплект дай уголок профил ҳама чизиш комплект дай дига баъд худаш тоқа як чанд ба чанд ай 60 ба 60 ай мақсад кафелаи эронанд ака ино 75 сум квадратуш декоруш муомила дорад мақсад баъзеш дар дурунаш декораш ҳаст баъзеш нест мақсад сифатҳое ки эронанд декорошон отдельно сифатҳое ки узбекистонанд декорош дар дуруншанд размерошон фарқ мекунад размерошон ҳамаш ҳар 5 намудай ҳамаш яганд чанд ба чанд 30 ба 45 баъд ини кафелаи эрон дорам ака подсвети унитазом овардагиам 65 сум ака квадратча декоруш 17 сум ака бедекорам фурӯхта мешавад ака мақсад темни светлишам фурӯхта мешавад ака бо ино муомила доранд ака 6 намуд дорам ака 6 намуд ҳамаш я нархан 65 сум ин акаҷон кафелаи Ӯзбекистон
ина расветкои чанд намучам ҳаст, хаёли ҷо надорем барои задан, мезанемша насиб. ин 75 сум, гулош ҳамаш дар дурунаш ака. ин ваи технология Италия, Узбекистон кати чизиш совместни Узбекистоно. бани потолокои бо камтар мақсад қиматтарш. ин 90 сомон квадратиш ака. Тунукаан ака. Ино борои нав омадагиян. бо мақсад вай дорам. не расветкаи поёншам ҳастай, ани расветкаи мраморам ҳастай. яка мойкаи кухняй, мақсад размерош ҳаст, ози 60 ба 42, 75 шам ҳаст, 80 шам ҳаст. ин нархош ҳар намуда ака. 250 сум, 300 сум, 350 сум, 400 сум то 500-600 сумаша мақсад мойко ҳастай. мойко барои кухня ака. Нержавики тозаан ака. яка 70 ба 45 мойкаи дутага ака. И 380 сум нархош. 50 ба 50 120 сомон. Анаваиш 180 сомон ака. Бани фильтр ака российский дорем, турки ҳастай. бани платформени гуфтагӣ вай дора санкатяй. ин нақс тоза мекунад. ин российский вай 150 сум нарша ака. фильтрои калон 170-180 сум нархошон ака. ин ака ҷои мо аз комбинадай одами кафел магазин нав кушодагӣ шидагай мақсад даруни шаҳрда мақсад полни доставка ҳамаш да гардани магазинчиай мақсад да гардани мой барои мақсад нав кушодагиш доставка бесплатни даруни шаҳр ака. и барои ғарибачаҳоай ман худам мақсад 8 сол умрум дар ғарибӣ гузаштагай медонам меҳната медонам чизра медонам мақсад чиста барои ғарибоай. номеротон 987 17 27 28 ака. номерои имодам аст, вайбердам аст, ҳама чида аст ака. рабочи номерои столма ака. ино дӯстони азиз, навори имрӯзаи мо ҳамин чизо буд. барои пешрави канал дастгирӣ кунед дӯстони азиз. нархҳои ягончи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт ай мо ҳаракат, ай Аллоҳ баракат. ай шумо боша якта лайк дӯстони азиз. саломат бошед.